ассалому алайкум дӯстони азиз. Ширкати Atomic корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад. Кор дар ин ширкат беҳад осон буда, дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад. Муддате ки шумо кор накунед, балҳотон ҳам хел меистад. Бо вақте ки кора оғоз кардед, ҳамун рақамҳо боло рафтан мегиранд. Аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ, чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои бонуи хонашин фароҳам карда ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтага, ки мумкин муддате шава кор карда натонед, мумкин муддате шава харид карда натонед, барои ҳамин беҳад кора осон кардагия. Ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагия ва танҳо дар Тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад. Вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон гирифта истодаанд. Шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои мо дар рӯи экран оиди кор дар ширкати Atomic бинависем. Мо ҳамаша хушуш мода мефаҳмонем. Инчунин махсус ба занҳое ки дар Аврупо, дар дигар давлатҳои хориҷӣ ҳастанд, шумо гуфтанем ки ин ширкат қатъи Германия, Польша, Австрия, ҳама Венгрия, любой давлати Аврупо саркор дорад, доставкаш дар ҳамаи Европа ҳастад. Шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои рӯи экранда бинависед, мо ҳамаша хушуш мода мефаҳмонем. Оилавиё ки дар Чикуровента дружня. Дадаш бия, ку ман уже дига дар кор нестам. Духтарои ман хелеам когда дада мечаспанд. Сливочная вай мумкина. Оз мепурсам, ина иш мандарин. Ина иш сливочная барышда. А вай сафедиш чи? Дига нагирифти? Мада сливочный. Мороженое пати мекунем ози. Ана ҳиҷа рӯзи дилафрӯза угостит книша додарошда чӣ гирифтаем? Бургер ам ожда дорем. Мороженое гирифтем. Яма оста. Мана кем кабут визима. О фисташки гуфтай та ҳо гуфти ку. Мана гуфтаем бой мора бичхе шоколад трабичхе. Ма трабу ки шоколад набоше чи. Фисташки. Кани фисташ? Наливать цвет шафтали. Фиста да магазин. Раҳмонали ду кампир дару фаруи моштаган хаягон 30 соли мумкин айма калон бошанда ва 42 ва 72 мега кампира бин. Оз кампиро савар мештагинам пага ма миём ба тези. Бургер. Бу кола рави чувака сфида. Бардак ты чего байруни годаре? Охира фарма. Интересно было. Чего интересно? Кампирочка мехран интересно. Ёлки кампироч мехран туда интересно. Мехран интересно. Кампиро қишлоқ қисмои хеле чизо намехӯрдан барои меоқӯ. Ман намехӯрам ки ҳаром ман. Рӯз зарисям. Боварам. Кампирос рӯз ба рӯз савр менестесям. Намо агар намара Очима колара бомба мефаҳмида хӯрдаги намебурдеша. Не, намехӯрда чизро. Худ махтам кардagi олуча و سیب آمد چیزش میخوام. چی میخوره؟ سیاه نمیخوام کلا زهر نمیخوره. نه چی فرق داره این؟ کلا نمیخوره فانتا میخوره. از کلا زهر نمیخوره. هر شاید نمیخوره. از کلا سیاه حالا من میگم. اینه چیکار می‌کنی؟ شما را نشانتم. برای ماشین؟ ولی من داد میزنم جد. نه ساده چی میگم؟ کامپیوتر. Се кампир. Се кампир. Ну, еще шанс. Кампир встреча. دلافروز میگه که حالا چه می‌بینی چه قبض قطعی زینب شانوزه زینب چقدر کلایی رسیده در قد زینب در 10 سال یه بار بگم میزنه چقدر زینب در دیت رسید پدر قدم گام میزنه میفهمی نستاشی باشه قدم گام میزنه میفهمه که قطعی زینب شانوزه فیروزه رایتش رو برده
баъзеҳо гуфтиянд ки распаковка капай хозят чӣ ба распаковка намекунӣ? Охи ман распаковка солҳое мекардам ки 4 сол пеш мо дада буд распаковка. Баъзе ҳама ҷода распаковка думаю, что неинтересно, да, уже распаковка мада. В общем, мы ничего этим редко распаковка мекунем. Ай худ рафтеси они одаму ба худо бай корушон. خورو آمدم و جای دوست می داشتشون گرفتی راستی همین وقت دیگه دوام دوست چرپن اینو می بود دادا ما выбор کردم تا دینا бабаевская میگه бабаевский чувак ببین نه اشکال پیش اشکال چه نرخ شما چی؟ نه خوردم بگی ماشاءالله بگو مرسی اونو مرسی هیچی چه حالا باشه یکم بود دیدستم با مزه باشه نه ایش پیستا دورش بده نه ایش چه اینو میدونم کاکاو چانسم باشه سسم حالا گیریم распаковка ما در اینجا میشود прилавка برای که دیگه وقت نیست распаковка در прилавка چی؟ мандарин? разборش корми кошка дадаш ки? чра боша сирока мана мезанам дӯстон ин субҳи 13 январаи ҳаво ба дараҷаи хунукай не ки ба ҳамин нигоҳ накарда кӯдакода берун бозӣ кардестиян офтоб кишид якбора хунук шуд да ҳама ҷо гуфтестиян ки 3 рӯзи дига ҳамахе хунук мешава рӯзона то -14 будагда имрӯ ҳозиам -14 гарчанде офтоб бошад не ки хела сардай баъзеҳо мегӯянд ки خیلی خنکی را уже چند سری سال ندیده بودیم. اگه سینوپتیکا میگن که 15 سال پیش هم خنکی شیده بوده 15 سال پیش نه که به درجهش خنک مرام دایدم نیست که خیلی خنکی بود وقتا یکم بار بگیم در تاجیکستان هم خنکی را میبینم ده ممکن هم خیلی خنکی دامی مایده که ما بوده 15 سال پیش مایده هم نبودیم زنه چی تا کلام بوده این یک در خاطرم نیست که به این درجه خنک باشه که برفو خراب کرده در بالای برفو یا خواب بگردی خیلی نمی خنکی داشتیم کم علو کرده кино тамошо када таътилаи кӯдакода қати ҳамно вақт ҷаҳ када майда гаштем бигим ҳамешава хлопияе ки дина гирифтанд ширқати медоне хлопия да ҳами душанбе қимата ё қиматия даиҷа да назарат бепулия қимат метова агар неми 1.99 буда германия пас нана мехардем где-то 20 сумма. Дайджа чанд сумма? 28 сум карда ё 38 сум? 38 сум диле намешава бихри не ки гудако нағз бибинам. Равшана бине ба чӣ хурд иста? Қошиқш да пеша ина мира гирифта торт хӯрад. Ана баъд ма шоколадо ана мира нағз мебинам. Рахат. Ани Қазоқистон и ба маза шоколадаш да. Чемини турецкий бемазако аста. Петушко ина муд корм гирифтай машайда ирабне. Дута дина хардаша уже тамом шудеста. Гуфтеста. Шира нахурда шира ба ҷои ма он колбаса намехӯрам чува? Харам? Колбаса харам? Дӯстони азиз, короче ай омадани Раҳмоналӣ 4-5 рӯз шид пишаки якумгимон беҳад чӣ шида будагда? Чиркин бигем чихе бигем мира адаби када
короче и пишак дараҳуй мекунам берун мера вай вообще дига берун намерафт отдельный қим барои оварда будан ира наоварда будан не ки вай нигоҳ накарда ба қим пум дар хона чӣ кори хост мекард рамонали омад гуфт дафкниша баре партоиша гуфтак фармарс хеле кор дазра шак бурд так ҷои да фирма партофташ оз мо як пишак дорем инами я сутка маша қаҳр кард ноз кард рафт кофтани хай короче дуруға ҳол ма бояд ин корро санҷам разведка ба короче гирья ноз бо дадаша исхак буре пишака биёве бо пайсковая группа рафт я сутка поиск када наёфтамоз вознаграждения ай пишака биёве наёфтанаш пишак ҳай гумшид рафт бо шартам кадан ки агар пишак биёя ана чӣ мекуна рамонали 100 сомониш патеш фаромарс шарт кард фаромарс гуфт намеоя рамонали гуфт меоям ма пишак ма гуфт партофтабну аму компютертана пас кune рамонали гуфт ма пишаки апама ай колхозо буд қурған оварда будум қурған гуфти так ман намедонам гап ростай майда кишида боша мумкин пешопеши интернета бурда қурған айт да қурған мега саршту чира ви дачи где гуштора реза кардам барои исфандиёр ош кардистам рамонали соус гуфт як гушт адами қадар гушти реза кардаги вегайра рафарта да тай гуҷо да кадом тек партофтиш мепахта боша уже сковородка биринча меандохтум дина тухмак навардем ку ош хулоса рамонали мега ма пишаки апама да худи чӣ партофта будум ай варашлобод да қурған мега 3 рӯз пас омад ирам меоя гуфт ина ин рӯз уже дуюм рӯза ё сеюм рӯза пишак наомад ман хиёл мекунам ки не намебиёя пишак анама хеле некиш шумо бовар доре ки пишак ҳам қараҳи дур биёя подпис чӣ кора та ҷо медонӣ бугу подписат сакне фабелик да кор кне фабели атоми да кор кне бугу пули бисёр мегирен очи ма уже миллион гирифт бугу ха гирифти бра боярм бозикин рафтаде